Ассалому алейкум бародаро, як бори дигар. Имрӯз имена дар бораи чӣ гап мезанем? Дар бораи миноксидил. Миноксидил бисёри бародаро ай тарафи Тоҷикистон бисёриҳо занг задаистанд, мегӯянд ки ака мода чиста оригиналш дар кораи миноксидил. Ба ҳамин хотир бародарҷоно, мо амирӯз видеоро мекунем ки мо дар шаҳрҳои ба тамоми шаҳрҳои Россия ва ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон миноксидил равон мекунем. Аслан миноксидил барои чия? Миноксидил бародарое ки шумо намедонед, миноксидил чӣ хеле аст? Мақсад коробкае ки чӣ хеле силикон хушон маҳкам меён, ҳамихе бародар аҷа характеристикаш навистагиай, ай куҷо омад, истеҳсоли куҷоай, чӣ хел омад, мақсад дар рӯзда чиз дора, ҳамаша мехонем бародаро, кадоме ки дошта бошен уже медонем, ё истифода будем медонем. Ва мехостум ки бифаҳмонам чӣ хел истифода мебаранд ва чанд қадар истифода бурдан дар кори як курс личени ва барои кадом инсонҳо, мақсад то синни чанд сола. Бораи 5% гап мезанем ва 15% ҳам ҳаст. Ҳозир имрӯзаш намо фақат дар бораи 5% гап мезанем. 5% миноксидил як коробкаш мақсад ҳамин хел 6 флакон дорад. Ҳар як флаконаш мана бародар ҳамин хел. Чӣ хеле ки шумо мебинед 6 флакон дорад. Ҳамин хел 6 та дорад. Ва тарзи истифода бурдани ҳамин миноксидили 5%. Миноксидили 5% бародаро аслан бисёри ҷода ба пипеткаш мефурӯшанд. Ира пипетка ном дорад. Мақсад бародарое ки риштон камай ва бародарое ки додарҷоное ки мақсад солтон хурда ва нав риш бировардесен, имена барои шумо, чунки ин миноксидил аслан барои нав инсоное ки ришон нав истеҳсол мақсад афзоиш ёфтеса, имена барои ҳамоае. Ва тарзи истифода бурданаш бародарое ки истифода мебарен аввалин дараҷа. Мисол бисёри бародаро мақсад куса мебаранд ё ин ки бак меган, ҳамин хел дамҷошон мебаров, байндан биромаданашон камтар афзоишон сустарака ба ҳамон хотир мегиранд. Ва бародари ҳозир мисол уже дидан ки результат барои мӯи сарам додеса, ба ҳамин хотир бисёри бародарое ки калонсола ва ду параи саршон маса ба мисли маври ҳамин хел рехтагиай, ҳамео истифода мебаранд. Баъзе одамо ин зависида ҳамо афзоиши организми одам мекунад, ҳамо истифода мебаранд ва результати нағз додеста. Ва мехостам бифаҳмонам имрӯз дар бораи 5% миноксидил як бори дигар бо чӣ хел истифода мебаранд. Ҳаста иҷа бародаро 5% миноксидил имена ҳамун ҷое ки мақсад ҳамин хел аймо риш алҳамдулилла ҳаст, ҳама 100%, просто ҳозир мо трошидаги мешавад. Ана ҳамин хел куҷое ки бисёр бародарам ҳамҷотон риш надорад, ҳамин хел мегирен, чӣ хеле ки на пипеткаш ҳамҷа номери рақам дорад, то ҳамҷара мақсад ҳамин хел духта дар флакон мегирен ва дар ҳамин ҷое ки мақсад риш нест, ҳамин хел мечаконем. ҳамин хел мечаконем ва массаж мекунем. Ҳамин хел массаж мекунем. Имена ҳамун ҷое ки надора бародаро ки мақсад кусаи ниҷотон дора ё ки мақсад ниҷотон надора, ай ду пара. ҳамин хел мечаконем ва массаж мекунем. ҳамин хел иншоалло ки результати нағз метад. Яъни баъд зависида организми одам мекунад ва ин як курс личениш 6 флакон мешавад. 6 флаконш як коробка мешавад. Ба ҳамин хотир бисёри бародаро як донаш истифода мебаранд, камтар риш мебаранд, баъд дигар намекунанд, мегӯянд о баромад тамом. Ба ҳамин хотир бародарое ки мисол ҳамин хел афзоиштон хубтарака ки дар як флаконшам дар ду флаконшам бировард, кӯшиш кунем ки шумо ҳам як курс личениро истифода барем, ба хотире ки ҳамун ҷое ки нав афзоиш ёфтесан пурра бироянд ва ҳамун реши мӯи сари шумо пурра мақсад барқарор шавад. Ва бародарое ки бисёре савол метавонед, мегӯянд ки ака чандборо кардем ё бародарҷон чандборо кардем результат надодеста, мисол бисёр шаyd 15% мегиранд. Бародаро аввал шумо 5%ро шумо пурра истифода барен, ҳамин 5% хеле результати нағз метавад, ба шарте ки шумо чӣ хеле ки бояд истифода баред, ҳамин хел истифода ба тарзи истифода дуруст бурда битонед. Ва барои як борҷа иҷа нишон медиҳам, дар бисёри каналҳо дар бораи ҳамин мизаролер гап намезананд. Ин мизаролер ном дорад бародаро, чӣ хеле ки шумо мебинед, и пеша ҳамин миноксидила кадан барои афзоиши дубора додан, афзоиши дувайной меган, чӣ хеле ба қавли русо меган, дувайной результат метавад. Ва мехостам бифаҳмонам ин ҳамин хел чизи иборатай ва дар иҷа навистагиай чанд сантиметр, чанд миллиметр ҳамаш ҳамиҷа ҳастай. Ва кӯшиш кунед шумо сифати нағзша бигирен ва мақсад хуб бошад проверкаш кунед пешаи гирифтан ки оя ҳамин мақсад сӯзанош кор мекунад ё не. Бародаро чӣ хел мебинед, ира мизаролер меган, ҳамин хел сӯзанчако дорад, мана ҳамин хел сӯзанчако дорад ва ин ранги ҳамин жилет боринай. ҳамин ҷое ки риш надоред, мӯи сар надорен ё ки риш надорен, ҳамира аввал агар имкониятш боша шумо спирт бихарен, дар спирт тар кунед то ҳамин микробора бикша ва баъдан ҳамин хел ҷое ки риш надорад, ҳамин хел мақсад массаж мекунед. хо рӯ боша, хо мӯи сар боша, ҳар ҷое ки мисол мехоҳед шумо мӯи сар бирорад, ҳамҷода массаж мекунед. ҳамин хел 5 ё 7 минут массаж мекунед ва бо ҳамин сӯзанчакое ки дорад, ҳамун ҷое ки афзоишон камтарака мақсад ранги сӯзан бора ҳамин хел шикофак мекунад ва шумо метавонед ки баъдан ба ҳамин миноксидил ҳамин хел гирифта дар ҳамун ҷо мақсад ҳамин хел бимолед ва массаж кунед ва иншоалло ки результати нағз метавад ва дубора афзоиши зиёдтарак мешавад.
бисёри бародаро вақте ки ҳама мехӯранд мегӯянд ки бародар барои чи хироша мо намедонистем нафаҳмидем. Ира мумкин бисёри бародаро дар Тоҷикистон мақсад аз сабаби намедонам мисол наметавонанд ёфта ё ки мақсад заказ карда наметавонанд дар Тоҷикистон бисёри бародаро мефурӯшанд, лекин ҳамира надоранд. Мисол миноксидил мефурӯшанд, мизаролеша надоранд. ва ҳамира гуфтам ки савел бутун барои шумо бародаро ҳаст, шумо метавонед ки заказ кунед аз шаҳри Душанбе ва ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон равон мекунем. Агар шиносотон боша аз тариқи почта Россия ба тамоми шаҳрҳои Россия ҳам равон мекунем. имрӯз дар бораи миноксидил гап задем. Шумо метавонед заказ кунед бародаро, ҳаст мақсад мизаролешам ҳаст 5% ва 15%. ва бародарое ки мисол шумо як бор полин агар ба шарте ки як курс лечениро истифода бурден, лекин мисол афзоиш надод ё ки дод кам дод, шумо бо бигирин бародар, агар бихоҳем ки мисол чӣ қадар меҳртон зиёд боша барои мӯи сар бировардан ё ришт бировардан, лучи бо 5% бигирен, истифода барен. ва бародарое ки мисол солтон калонтарак ай мисол афзоиштон камтарак мешавад, метавонед ки 15%ша мақсад заказ кунед барои худтон. 15% ҳозираш барои ман надорм, дар пеш нест, лекин дар мо ҳаст. ма як ишарагар дар поини видео бо мемонам, мисол суратоша мебинем. Заказ кунем бародаро, ба тамоми шаҳрҳои Россия равон мекунем, ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон ҳам равон мекунем. дар Тоҷикистон мисол ба таксиҳо мақсад ай марказ равон мекунем ё через ягон шиносон, дар мисол дар Россия бошем, дар Федератсияи Россия тариқи почтаҳои Россия фарқ нест. шумо дар кадом район ё ки Загреб област ё кадом шаҳрҳои калоне ки набошен, мо тариқи почта Россия шумо дар равон мекунем. ягон саволи нофаҳмо боша метавонед савола битен. ва бародаро иншолло насиб ки бо ҳамин саҳар бо як мақсад дорои нав свежи ҳамаша бо Тоҷикистон равон мекунем. бародарое ки бисёр заказ карда сабден, бародаро заказ кунед, иншолло ки сох саломат мераса ва метавонед миноксидила шумо барои худтон бигиред. ва дроен дар канали мо бинед барои мақсад дигар намуди дороҳо ҳастанд, дороҳои гиёҳӣ, мақсад барои фарбеҳ шидан, барои хароб шидан, барои мардонагӣ, барои простатит ва барои занону апоҳу хоҳарон чандин намуди дороҳо дорем. метавонед ки шумо бинед ва ӯ дорое ки барои шумо лозима метавонед заказ кунед. чӣ ки ҳам даинҷа номрои мо ҳаст +7 911 259 52 54. имо WhatsApp Telegram ҳаст. метавонед шумо заказ кунед ва бипурсед. худованд ҳаматона нигаҳбон. барои шумо саломатӣ бардавом мехоҳам бародаро.